бо ташаббуси донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҳамоиши сатҳи баланд таҳти унвони дипломатияи фарҳангӣ дар Осиёи марказӣ ва Авроосиё баргузор гардид. Дар кори ҳамоиш намояндагон аз вазорату идораҳои дахлдор ширкат доштанд. Мутахассисон доир намудани чунин ҳамоиши сатҳи баландро дар доираи чорабиниҳои барномаи ҳамкориҳои донишгоҳи миллии Тоҷикистон бо донишгоҳҳои хориҷӣ таҳти унвони компас маънӣ дод намуданд. ҳадафи асосии компас ин тайёр кардани шароит барои мутахассисон дар соҳаи дипломатия, робитаҳои байналмилалӣ, тавсияи табодули фарҳанг, табодули илмии донишҷӯён ва баргузор кардани силсила чорабиниҳо аз қабили ҳамоиши сатҳи баланд, симпозиумҳо ва курсҳои махсус барои мутахассисони ҷавон мебошад. мутахассисон ҳам аз донишгоҳи мо, ҳам аз дигар донишгоҳҳои кишвар ва берун аз он баромад карда самтҳои асосии дипломатияи фарҳангии мамлакатро дар қаринаи равандҳои сиёсиву иҷтимоии иқтисодии минтақа муайян хоҳад кард. зимни ҳамоиш иброз гардид ки ҳадафи ҳамоиш ин ҳалли масъалаҳои асосӣ, самтҳои асосӣ ва афзалиятҳои асосӣ дар роҳи дипломатияи фарҳангии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Дар кори ҳамоиш мутахассисон, донишмандон аз кишварҳои аъзои ҳамин барнома иштирок доштанд. Иброз гардид ки баргузор намудани чунин ҳамоишҳо бори аввал набуда, дар назар аст ки дар оянда бо иштироки олимону донишмандони дохилу хориҷ боз чунин чорабиниҳои сатҳи байналхалқӣ доир карда шавад.